Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 28 июни соли 2021 1000 рубл 156 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кор. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ноҳияи Мастчоҳ се хонага хоҳиш кардан мутаассифона ёфта натонистем, негаҳата ҳавлӣ ёфтем. 14 сотиқ замин, 5 дар хона, оғил дорад, падвалам дорад, алиш мешавад, ба мошин занг занед, бо суҳбат мекунем. Соҳибуш мегӯяд дар оби шаффо қарор аст ноҳияи Мастчоҳ. Нархаш бошад ҳамагӣ 55 000 сомонӣ мебошад ва боз савдоям дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 31 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. Хона ремонти нав дорад ва қарор аст дар ноҳияи Фирдавсӣ наздикии бозори Деҳқон Гипраземда, яъне бо ремонти нав, об, свет ҳамавақта ҳаста, документош 100%, дамавой дорад, ҳама чизош қати фурӯхта мешавад. Нархаш 175 000 сомонӣ ва камтар муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. Хона бе ремонтаи коробка мебошад ва ира масоҳаташ ба ҳазур позволяет мекунад ки ду хонага кунеша. қарор аст дар 16 микрорайони шаҳри Хуҷанд. Худи бино аз 6 ошона иборат аст ва айни ҳол дома фасадша задестанд. Марҳамат, наздикии масҷиди Тақво. Нархаш 150 000 сомонӣ. аз Панҷшанбе, яъне маркази шаҳри Хуҷанд хоҳиш кардан, марҳамат, ду хонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. Хона қарор аст дар кӯчаи Шарқ, доми 21/1 дар маркази шаҳри Хуҷанд, Панҷшанбеда. Барои ҳамин нархаш камтар баланд мебошад, 280 000 сомонӣ. Чорхонага дар новостройка аз шаҳри Душанбе хоҳиш кардан, марҳамат, чорхонага квартира бо масоҳати 105 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. Хона бе ремонтаи коробка. Қарор аст дар маҳаллаи 112 микрорайон, доми 9 этажада, рӯпарӯи куртобхонаи Олим. Дом техпаспорт дорад ва нархаш бошад 575 000 сомонӣ мебошад ва ин яке аз арзонтарин чорхонага дар шаҳри Душанбе мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ду хонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. Хона дар ҳолати хуб буда, таъмири сабук карда шудааст ва об ва светаш ҳамеша мебошад. Дар квадратураш балкон ҳисобида нашудааст, яъне хона балкон дорад ва дар 48 квадрат ҳисоб нестае вай. Садик, мактаб ва махоза дар назди домай, домҳои панелӣ мебошад, армейскии дама меганшон. Қарор аст дар кӯчаи Ваҳдат 148 б, шаҳри Бохтар, пештара Курхонтепа. Нархаш 200 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад.
ҳавлифурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Корхонтепа, дар тарафҳои аэропорт 6 сотиқ замин, 4 дар хона, баня, ҳоҷатхона, оғил ҳама шароитош 100%ай хона нав ремонт кардагиай. Нархаш бошад 330 000 сомонӣ мебошад. Боз савдоам мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, ватсапам доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага квартира бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 5 ошона иборат аст ва хона ремонти хуб дорад. қарор аст дар 103 микрорайон шаҳри Душанбе. Нархаш 370 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ гап занед. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Обшорон, деҳаи Тағоибот. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 баня, материали оғулу газхонаш тайёрай. Нархаш 140 000 сомонӣ мебошад. бо савдо мешавад. марҳамат, рақамҳошон дар рӯи экранай. агар ҳамин рақамҳошона 8 небу плюс 7 қати сар кунед, ватсапшонам мебурояд. хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Бустон, пештара чикал аст, хоҳиш кардан. Марҳамат, якхонага квартира бо масоҳати мутаассифона масоҳаташ нанавистагиай дар якум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона ремонт кардагиай, ҳама чизу чорачқатӣ фурӯхта мешавад ба ғайр аз холодильник ва телевизор. нархаш 140 000 сомонӣ мебошад. бо гап мезанем, мегаҳ соҳибаш, яъне ки савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 31 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. худи бино аз 11 ошона иборат мебошад. хона бе ремонтай, коробка ва қарор аст дар Гипрозем, шаҳри Душанбе. нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. савдоам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантатона пешниҳод кунед. хонаи аренда, яъне иҷора аз шаҳри Ваҳдат, хоҳиш кардан. марҳамат, якхонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. дар ҳолати хуб қарор дорад ва қарор аст дар маркази шаҳри Ваҳдат. ҳар моҳа арендапулиш 1500 сомонӣ мебошад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ишам дар маркази шаҳрай. якхонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. худи бино аз 11 ошона иборат мебошад. қарор аст дар маркази шаҳри Ваҳдат, дар чораҳаи Файзобод. хона тарафи раҳи мошина нигоҳ мекунад. хона пони ремонти хай-тек, классик ва евроремонт кардагӣ ва наватуалеташ отдельно, лифт кор мекунад. техпаспорт тайёрай. касе хара дар номаш карда метием. соҳибаш мега одамо зиндагӣ доранд. агар форатон харен 3000 сомонӣ аренда мегирен. афғоноя ихе шароит якхонага ред камиёвӣ беҳтарин ҷо барои зиндагӣ. соҳибаш мега нархаш 235 000 сомонӣ мебошад. боз арзонам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, 6 сотиқ замин, 2 дар хона, кухни, баня, боғча дора, гирдаш заборай. бо савдоам мешавад. нархаш 110 000 сомонӣ ва алишиам ҳастай. метавонем ба ҳазур вариантатона пешниҳод кунед. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо кардем. дастгирии моро фаромӯш накунед. то боздид, барори кор шумода.